ма ду муҳорибаи наздик бо Леон доштум ва боз ин. ҳатто агар ки маро ба нокдаун равон кунанд, ма зинда бошум, ма баҳуш бошум. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. камару, пеш аз ҳама ташаккур ки барои интервю розӣ шудӣ. ман туро шахсан мешиносам ва аз чашмони ту дида мешавад ки барои ту ин бохти вазнин аст. фаҳмо ки муҳориба нав ба анҷом расид, аммо ба ҳар ҳол ту ӯро чӣ гуна баҳо медиҳӣ? ман ду муҳорибаи наздик бо Леон доштум ва боз ин. ин кори душвор аст вақте ки ту солҳо бой намедодӣ. вақте ки баъди тамринҳои вазнин ту бо қарори наздики довару шикаст мехӯрӣ, ту ба худ савол доданро сар мекунӣ. боварии ту камтар мешавад. ростӣ дар солҳои чемпионӣ ман аллакай фаромӯш кардам ки шикаст хӯрдан чӣ гуна аст. аммо аз муҳорибаи имрӯза ман дарси хуб омӯхтум, ки бояд зиёдтар ба худ ва мураббиҳои худ боварӣ дошта бошум. ва дар натиҷа ман бармегардам. ман аз ҷойгоҳ хеста бо ҷанговари ҷавон, шери гурусна ҷангидам. ӯ шери калон ва бақувват буд ва барои дар ин вазн ҷангидан 1.5 сол вақт дошт. аммо чунин имконият надоштам. барои ҳамин каме эҳтиётона ҷангидам. ба ҳар ҳол ман ҷанговари сатҳи чемпиониям ва ман бояд ки фаъолтар меҷангидам. агар боз 1-2 раунди дигар мебуд, пас натиҷа тамоман дигар гуна мешуд. камару, ман медонам ки имрӯза бохт барои ту душвор аст, аммо бигзор туро ором кунад ки на ҳар кас имрӯз баромада муҳориба мегузаронд. барои ҳамин ман фикр мекунам ки ту бояд фахр кунӣ. ту ҷангвари ҳақиқӣ. агар оиди муҳориба гап занем, бисёриҳо намедонистанд ки ту худро дар гӯштин чӣ гуна нишон медиҳӣ. ту дар ин бора чӣ гуфта метавонӣ? фикр мекунам ки дар ин ҷо ман каме иштибоҳ кардам, чунки ман доимо барои гӯштин омода мешам. ман гӯштингирам. ман ин корро дӯст медорам ва дар лагери тамринӣ доимо барои мавқеъҳои вазнин омода мешам. ман фикр мекунам ки ба ман танҳо вақт нарасид ки барои текдаунҳои ӯ омода шавам. одатан дар чунин мавқеъҳо ман бой намедиҳам ва ин чиз маро аз ҳама зиёдтар ғамгин мекунад, ки ман дар чунин мавқеъҳо бой додам, ки пеш ин корро кардагӣ набудам. ба ман вақт барои омода шудан нарасид, аммо ин баҳона нест. ӯ калон ва бақувват аст. ман ҷангвари сатҳи чемпиониам ва барои ҷангҳои 5 раунда одат кардагиам. ман фаромӯш кардам ки дар ҷангҳои 3 раунда чӣ гуна бояд ҷангид. барои ҳамин оҳиста оғоз кардам. эҳтироми ман ба ҳамзат. ӯ ҷангвари сахт аст ва арзандаи ҳамаи ин хайп аст. ба назари ман дар стойка ту ғолиб шудӣ. албатта ки бояд ба статистика назар кард, лекин гӯй ки нақшаҳои ту чӣ гуна аст? ту дар вазни миёна мемонӣ ё ин ки танаффус мегирӣ? мефаҳмам ки дар ҳол баъди муҳориба ҷавоб додан душвор аст, аммо ба ҳар ҳол чӣ нақша дорӣ? ҳозир дар сари ман фикрҳои гуногун аст. барои ҳамин ягон чиз гуфтан душвор аст. ман дар 10 рӯз зидди ҷангвари ҷавон ва гурусна баромадам ва фикр мекунам ки ман бояд ба худ бисёртар боварӣ дошта бошам, ба мураббиҳои худ ва баромада ҳамаи ин мушкилиҳоро ҳал кунам. ман бояд боз ба худ боварӣ пайдо кунам. ҳозир каме душвор аст ва ман фикр мекунам ки каме истироҳат карда баъд ба зал бармегардам. фикр мекунам ки агар ҳамзат барои унвон ҷангад, пас ман зид нестам ки зидди Дуплеси ҷангам дар дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 300. идеяи беҳтарин. камару, ташаккур ба ту барои интервю. ин чизро қадр мекунем. умедвор мешавем ки ту ҳамаи ин чизҳоро паси сар мекунӣ ва боз ба муҳорибаҳо бармегардӣ. ту гуфтӣ ки камарбанди чемпионӣ барои ту муҳим нест, аммо пеш аз ин ту чемпион шудан мехостӣ.
албатта ки ба ман камарбанд дар кор аст. то ин ки пули калон кор карда ба одамон кӯмак карда тавонам. дар ин тиҷорат пули калон аст. дана хентер онҳо ба ман кӯмак мекунанд ки пул кор кунам, амма бошам ба одамон кӯмак мекунам. ман зали тамринӣ сохтам. ба одамони деҳаи худ кӯмак мекунам, ба одамоне ки хона надоранд. барои ҳамин ин пулҳо на танҳо ба ман, балки ба бисёри одамон дар кор аст. аз ин ҷо гуфта мешавад ки мотиватсияи ту тағйир ёфт. акнун ту барои дигар чиз меҷангӣ. рости гап, аз рӯзи оғози тамринҳои худ ҳадафи ман ҳамин буд: ба одамон кӯмак кардан, ва то ҳол ҳамон аст. дар ҳама ҳолат ман дар ин ҷо барои бой додан омадагӣ нестам. ҳатто агар ки маро ба нақдан равон кунанд, ман зинда бошум, ман баҳуш бошум, маро ҳеҷ чиз манъ намекунад. ба назар омад дастамро шикастам, чунки ман бо дасти рост зарба зада наметавонистам ва дар дуюм раунд гӯштин гирифта натонистам. аммо барои ғолиб шудан ман ба ин дард аҳамият надодам. охирон савол ва дастатро табобат кун. оё ту гуфта метавонӣ ки муҳорибаи навбатии худро кай мегузаронӣ? чунки бисёриҳо то ҳол намедонанд ки карьераи ту ба куҷо рафта истодааст ва ин чиз барои инкишоф ёфтан халал мерасонад. мушкилӣ дар чист? мефаҳмӣ? ҳамаи онҳо мегӯянд ки бо ҳамза ҷангидан мехоҳам, аммо вақте ки ба онҳо пешниҳод мекунанд, ба монанди ҳозир 11 рӯз пеш аз муҳориба, UFC ба ҳамаи онҳо занг заданд, шояд ҳатто ба Шон Стрикланд, намедонам. аммо дар натиҷа танҳо Усман розӣ шуд. худи ҳозир ман шодам ки ҳадди аққал бо ягон кас муҳориба гузарондам. пул кор кардам, чунки баъди кӯчидан ба дигар кишвар ман пули зиёд сарф кардам. барои ҳамин ин пулҳо ба ман сахт дар коранд.